ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоъоти навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода, сурдатарҷумон Қурбоналӣ Сатторов. дар Тоҷикистон тантанаҳои идона бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз идома доранд. ин иди ниёгонро дар ҳама гӯшаву канори ҷумҳурӣ бо ташкили барнома ва намоишҳои рангини фарҳангӣ хурду бузург ҷашн мегиранд. ва ин бесабаб нест, зеро Наврӯз бо ҳама зебоиву расму оинаш таърихи миллати тоҷикро бозгӯӣ мекунад ва тоҷиконро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун миллати кӯҳанбунёду таърихӣ муаррифӣ месозад. аз ҷараёни таҷлили ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри Конибодоми вилояти Суғд ҳамкорони мо нақл мекунанд. дар шаҳри Конибодом ҷашни байналмилалии Наврӯзро дар боғи фарҳанги фароғатии истиқлоли маркази шаҳр бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. дар ин ҷо иди паррандагону гулҳо, намоиши дастранҷи ҳунармандони халқӣ ва хаймаву дастархонҳои наврӯзии намояндагони ҷамоатҳо ва ҷомеаҳои мухталифи меҳнатӣ шукӯҳи идро таровати тоза мебахшиданд. намоиши тариқи анъанавии истиқболи Наврӯз, омода намудани таому хӯришҳои болаззати баҳорӣ, ороиши дастархону сумалакпазӣ, баргузории тӯи арӯсиву маросимҳои келинсалон ва гаҳворабандон рӯҳи меҳмонон ва ширкатдорони чорабиниро болида гардонид. бар мулки худо дода, бар мардуми дилдода, бар тоҷики озода Наврӯз муборак бод. олам ҳама аз гул шуд, бо бидили булбул шуд, садчашма ба ғулғул шуд, Наврӯз муборак бод. анвои замон гулчин, аз ҳафт сину ҳафтшин, боло гузару биншин, Наврӯз муборак бод. ҳафтодаю болои, бо шодиву ғамҳои, дар фикри худу мои, Наврӯз муборак бод. ҷашни аҷдодии мо, Наврӯзи бузурги мо, Наврӯзи миллати мо ба ҳамаи ҳамдиёрони мо муборак бошад. имрӯз мо тасмим гирифтем аз номи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии шаҳр, аз номи маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим ҳамаи шаҳрвандонро бо Наврӯзи аҷам табрику таҳният намуда ба онҳо умри дароз, сиҳату саломатӣ пеш аз ҳама ва бурдбориҳо орзу менамоем. дар қисмати расмии чорабинӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳр, намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд баромад карда бо баробари таҳнияти мардум аз ҷумла тазаккур доданд, ки воқеан Наврӯз, ки яке аз ҷашнҳои бузурги миллати мо маҳсуб меёбад, дорои таърихи кӯҳан буда, бо талошҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шукӯҳи пешинаи он дубора иҳьё гардид. баъди пазируфта шудани Наврӯз ҳамчун ҷашни ҷаҳонӣ, дар аксар кишварҳои олам ин идро бо тамоми расму оин ва анъанаҳояш таҷлил мекунанд. Наврӯз барои тоҷикон рамзи эҳьёи олами хуфта ва бедории табиат мебошад. ҳамчунин пирӯзии нур бар торикӣ, гармӣ бар сардӣ, хубӣ бар бадӣ, ҷавонӣ бар пирӣ ва накӯӣ бар зиштист. ин ҷашн дар таърихи бисёр ҳазорсола дар ҳаёти маънавию маърифатии мардум нақши бузург бозидаву ба худшиносиву худогоҳӣ ва зебоипарастии миллати кӯҳанбунёд мусоидат кардааст. зимнан гуфта шуд, ки суннати беҳтарини Наврӯз бахшиши гуноҳҳо, навозиши ятимону аёдати маъюбон ва хайру саховат ба дармондагону ниёзмандон аст, то фарорасии соли навро ҳамагон бо шодию хурсандӣ истиқбол намоянд. намоиши театри кунонидашуда ва барномаи консертии саршори меҳру муҳаббат ба баҳор ва Наврӯз анҷомбахши тантанаҳои идона гардид. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон низ таҷлили иди Наврӯз бо шукӯҳу шаҳомати хоса идома дорад. аз ҷумла дар ноҳияи Муъминобод сокинон бо шукргузорӣ аз соҳиби истиқлолии кишвар, ваҳдати миллӣ, гиромидошти суннатҳои неки аҷдодӣ ва арҷгузорӣ ба мероси пурғановати фарҳанги миллӣ Наврӯзи байналмилалиро ҷашн гирифтанд. сокинони ноҳияи Муъминобод бо шукргузорӣ аз соҳиби истиқлолии кишвар, ваҳдати миллӣ, раванди босуботи корҳои бунёдкорию созандагӣ, гиромидошти суннатҳои неки аҷдодӣ ва арҷгузорӣ ба мероси пурғановати фарҳанги миллӣ Наврӯзи байналмилалиро дар маркази ноҳия ҷашн гирифтанд.
дар тадбири идона маҳсули заҳмати деҳқонони ҷамоатҳои деҳот, дастовардҳои илмию эҷодӣ, ҳунарҳои мардумӣ, хони наврӯзӣ иборат аз ҳафтсину ҳафтчин, хӯрокҳо ва хӯришҳои наврӯзӣ, инчунин дастовардҳои ташкилоту муассиса ва коргоҳу корхонаҳо ба намоиш гузошта шуданд. бо шукргузорӣ аз сулҳу суботи сартосарии кишвар дар сартосари кишвари азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон наврӯзи оламафрӯз ҳукумат дорад. тантанаҳои ҷашни наврӯзи оламафрӯз имрӯз кишвари азизи моро боз ҳам ободтару зеботар гардонида бо шарофати сиёсати фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат боз як қабои идона ба бар намуда рӯз ба рӯз шукӯҳу шаҳомати наврӯз боз ҳам бештару беҳтар гардида истодааст ва мо сокинони ноҳияи баландкӯҳи муъминобод бо шукргузорӣ аз сулҳусуботи сартосарии кишвар имрӯз ҷашни наврӯзро дар тамоми гӯшаву канори ноҳияи муъминободи азиз бо тантана ҷашн гирифта истодаем. сокинон дастурхони идонаи наврӯзӣ ороста ҳар яке бо завқи баланд суманаку оши бурида ва дигар намуди хӯрокҳои идона омода мекарданд. ҳама ҷо бар деворию нақшҳои чакан овезон гардида ба ҳусни ҷашнгоҳ зебогии дигар зам менамуд. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ва дигар меҳмонон аз намоишгоҳ дидан карда барои дар сатҳи баланд омода намудани чунин як намоишгоҳ изҳори миннатдорӣ карданд ва сокинонро барои боз ҳам эҳьё намудани ҳунарҳои мардумӣ, саҳмгузорӣ дар корҳои ободонию созандагӣ ва ҳифзи арзишҳои фарҳанги миллӣ ҳидоят карданд. аз хурд то бузурги ноҳияи муъминобод дар шодию фараҳ дар баргузор намудани ин ҷашни байналмилалӣ ки бевосита бо ташаббуси пешвои муаззами миллат ҷаҳонӣ гардид иштироки фаъолона карда истодаанд. дар тамоми мамолики рӯи дунё ин ҷашни миллӣ, ин ҷашни муқаддас бо шукӯҳу шаҳомати тоҷиконаи хеш таҷлил гардида истодааст. дар идомаи ин тадбир раиси ноҳия аз пешрафту шукуфоӣ ва дастовардҳои сокинони ноҳия ҳарф зад. мавсуф ба муносибати фарорасии наврӯзи байналмилалӣ пиру барно ва кулли сокинони ноҳияро таҳният гуфта аз таърихи пайдоиши наврӯз ва саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаҳонӣ гардонидани ин ҷашни аҷдодӣ ёдрас шуданд. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳозиронро табрик намуда иброз дошт ки ба сои ифтихори мо сокинони диёр аст ки дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи сиёсати хиратмандона ва фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯз мақоми ҷаҳонӣ касб намуда дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун иди баҳору зебоӣ ваҳдату ба ҳамоӣ дӯстиву рафоқат таҷлил мегардад. дар идомаи чорабинӣ ҳунармандон ва ҳаваскорони ноҳия бо барномаи мукаммали фарҳангӣ иборат аз сурудҳо дар васъи баҳору наврӯз, сулҳу ваҳдат, истиқлолият ва рақсҳо хотири ҳозиронро болидатар гардониданд. чорабиниҳои фарҳангӣ дар маркази ноҳия ва ҷамоатҳои деҳот бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз чанд рӯзи дигар идома меёбанд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Муъминобод барои барномаи Навид. дар навоҳии водии Рашт низ наврӯзи ҷаҳониро бо ташкили чорабиниҳои фарҳангӣ аз қабили намоиши ҳунарҳои мардумӣ истиқбол мегиранд. дар ноҳияи Тоҷикобод сокинон ба истиқболи ин иди аҷдодӣ хонаи наврӯзӣ ороста бо базму бозӣ баҳори некпай ва наврӯзи оламафрӯзро ҷашн гирифтанд. сокинони ноҳияи Тоҷикобод низ чун дигар шаҳру ноҳияи мамлакат ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо риояи расму-оинҳои маҳаллии хеш дар сатҳи баланди фарҳангӣ таҷлил намуданд. дар намоиши наврӯзӣ маҳсули дастони аҳолӣ, таомҳои миллии наврӯзӣ, дастурхони идона иборат аз 7 син, 7 шин ба намоиш гузошта шуда буданд. дар намоиш ҳунари хоси мардуми маҳаллӣ маҳсулидастони иҷодкорони манотиқи гуногуни диёр пешкаши ҳозирин гардонида шуд. дар ин чорабинӣ сокинони ноҳия хони наврӯзии роста бо пухтани таомҳои миллӣ, омода намудани суманак, хӯришҳои гуногуни миллӣ, ҳунару маҳорати хешро нишон доданд. таҳти навои савту таронаҳои наврӯзӣ мардум хушҳолӣ намуда, занону бонувон бо маҳороти махсус таомҳои наврӯзӣ ба монанди оши бурида, далда, дангича, оши палав омода мекарданд ва шукронаи оромию осудагии кишварро менамоянд.
тоҷикистони соҳибистиқлол имрӯз нодиртарин суннатҳои наврӯз аз нав эҳё намуда шукӯҳи тоза бахшид. мардуми ҷавонмандаро роҳбарияти ноҳия бо фаросии ҷашни наврӯзи байналмилалӣ шодбош намуда аз ҷумла зикр намуданд ки мақоми байналмилалӣ гирифтани ин иди ниёгони мо боиси ифтихору сарбаландии ҳар фарди бошарафи диёр мебошад. яке аз суннатҳои бисёр неку шоистаи наврӯз дар он аст ки одамон ба истиқболи ин ҷашни фархонда на танҳо макони зисту ашёи рӯзгор ва сару либоси хешро нав ё тозаву озода мегардонанд, балки қалбу ботини худро аз кинаву адоват пок месозанд. ҳар як шаҳрванди ин кишвари соҳибистиқлол бояд шукрона аз он намояд ки дар чунин ватани орому осуда умр ба сар мебаранд. ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳияи Тоҷикобод барномаи омоданамудаи хешро ки таҷассумгари ваҳдату сулҳу субот наврӯзи оламафрӯз аст пешкаши ҳамагон намуданд. бостоншиносон бо далелҳои қотъи илмӣ собит намуданд ки наврӯз таърихи беш аз 6000 сола дошта, ҷашни оғози баҳору эҳёи табиат, кишту кори деҳқон, мавсими кори чорводорон, ҷашни ҳама мавҷудоти олам мебошад. далели асосии умри тӯлонӣ доштани наврӯз табиӣ будани он аст. бахшида ба ҷашни наврӯз дар муассисаву идораҳои давлатӣ ҳамоишҳои илмӣ низ гузаронида шуданд, ки ин гуфтаҳоро собит месозанд. чунин як чорабинӣ дар шаҳри Хуҷанд низ доир шуд. бо иқдоми кумиҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯзи оламафрӯз дар донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон конфронси илми амалӣ таҳти унвони наврӯз ва фарҳанги либоси занони тоҷик доир гардид. раиси кумиҷроии шаҳри Ҷаббори Мунзифа Абдусаттор зимни суханони ифтитоҳӣ баён дошт, ки бо шарофати пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси муаззами ҳизби халқи демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯз ҷаҳонӣ гашт ва он ҳамчун рамзи бедорӣ ва шукуфоии табиат, айёми кишту кори марди деҳқон бо шукӯҳу шаҳомати хоса дар кишвари соҳибистиқлоламон таҷлил мегардад. воқеан ҳам наврӯз аз муборактарин ҷашнҳои миллии мо тоҷикон маҳсуб мешавад, ки аз замонҳои қадим то ба имрӯз бо ғояҳои олии башардӯстона, дӯстиву ҳамкорӣ, созандагиву ободкорӣ, инсондӯстиву хайрхоҳӣ ва шукргузорӣ аз зебоиву неъматҳои табиат мардумро гирди ҳам меорад. муовини раиси шаҳри Хуҷанд Муяссара Қаҳҳорӣ зимни суханронии худ иброз дошт, ки моҳи сентябри соли 2009 ЮНЕСКО наврӯзро дар феҳристи осори фарҳангии башар шомил карда, 23 феврали соли 2010 маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид 21 мартро рӯзи ҷаҳонии Наврӯз эълон кард. ин эъломия бо ибтикори кишварҳои Тоҷикистон, Эрон, Афғонистон, Албания, Македония, Қирғизистон, Қазоқистон, Озарбойҷон, Туркманистон ва Туркия тавсиб шуда буд. наврӯз ба унвони иди баҳор ва эҳёи табиат дар тамоми кишварҳо ҷашн гирифта мешавад. дар Тоҷикистон иди наврӯз бо рӯҳияи баланди фарҳангиву маънавӣ доир карда мешавад. мо имрӯз бояд ифтихор аз он кунем, ки наврӯз ҷашни умумиҷаҳонӣ гардид. наврӯзи байналмилалӣ ин ҷашнест, ки табиат бедор мешавад, ҷашнест, ки тамоми мардум бо як хурсандӣ, бо як шукӯҳу шаҳомати хоса онро таҷлил мекунанд ва бо ин ҷашне, ки тамоми табиат бедор мешаваду барои мардум як хушӣ меорад, мо имрӯз кулли сокинони кишвари азизамонро табрику таҳният мегӯем. бигзор ҳамеша дар ҷумҳурии азизамон сулҳу оромӣ, тинҷӣ пойдор бошад. дар ҷараёни конфронс раиси шӯрои собиқадорони кумиҷроии шаҳрӣ, доценти донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, котиби масъули ҳафтаномаи Сухани халқ ва дигарон баромад намуда доир ба мавзӯъҳои гуногун маъруза намуданд. дар анҷоми чорабинӣ ба 30 нафар хатмкунандаи курси захираи кадрии назди Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд шаҳодатномаҳои хатм ва ба як қатор аъзои нави ҳизб шаҳодатномаҳои ҳизбӣ дар вазъияти тантанавӣ супорида шуд. طی 2 ماه در نزد کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر خوجند کورس ذخیره کادرها برگزار گردید. در آن بهره بلند به داشتن دانش سیاسی، حقوقی و فرهنگی مشغولیت ها دایر گردیدند. ما سپاسگزاریم که چنین کورس ها برای ما تشکیل شده بهره وسیع نمودن جهان بینی و معرفت سیاسی مساعدت نمودند. чунин чорабиниҳо бахшида ба наврӯзи оламафрӯз дар дигар ташкилоту муассисаҳо низ ҷараён доранд.
тантанаи ҷашни наврӯз дар кишварҳои гуногуни олам низ ба назар мерасад, зеро чанд сол аст ки ин иди фархунда мақоми байналмилалиро соҳиб аст ва шаҳоматаш меафзояд. дар шаҳри Қазони Федератсияи Россия намояндагони кишварҳои ҳавзаи Наврӯз чорабинии бошукӯҳ ташкил намуда фарорасии соли нави аҷдодиро истиқбол гирифтанд. ҷашни байналмилалии Наврӯзро тоҷикони муқими ҷумҳурии Татаристони Россия бо шукӯҳ ва бо риояи анъанаҳои некаш истиқбол гирифтанд. чорабинии наврӯзӣ дар ипподроми шаҳри Қазон доир шуда, намояндагони халқу миллатҳои гуногунро муттаҳид сохт. барномаи наврӯзиро Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Татаристон, ассамблея ва хонаи дӯстии халқҳои Татаристон ташкил намуданд. дар базмгоҳи наврӯзӣ намояндагони миллатҳои гуногуни ҷумҳурии Татаристон аз ҷумла тоҷикон анъана ва хӯрокҳои миллӣ ва номераҳои ҷолиби ҳунариро намоиш доданд. дар барномаи фарҳангӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз дар ин ҷо беш аз 40 гурӯҳи ҳунарӣ иштирок намуданд. дар гӯшаи дигар иштирокчиён меҳмононро бо маҳсулоти гуногуни инъикоскунандаи фарҳанги халқҳои Татаристон шод гардониданд. дар ин ҷо даҳон нафар ҳунарҳои мардумӣ, ашёи рӯзгор ва хӯрокҳои миллиро пешкаш намуданд. меҳмонон ба намунаи ҳунарҳои мардуми тоҷик таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда бо таърих ва фарҳанги бою ғании тоҷикон шинос шуданд. аз ҷониби тоҷикон либосҳои миллӣ ва хӯроку ширинӣ ва дигар намуди хӯрданиҳо намоиш дода шуд. По сути, Навруз – это праздник, когда пробуждение природы после зимней спячки. Вот мы вчера сумаля готовили всю ночь, и такой тоже атмосфера прекрасная. Здесь можно попробовать великолепный плов, попробовать сумаляк, радоваться вместе с нами. И очень надеемся, что вот этот светлый праздник принесет нам мир, доброту и благополучие всем нам, жителям Татарстана, жителям России. С праздником, друзья мои! дар доираи таҷлили ҷашни Наврӯз дар шаҳри Қазон даври ниҳоии озмуни Наврӯз Гузеле 2025 баргузор гардид ки дар он ҷавондухтари тоҷик Ҳуснура Тоҳирова ғолиб омад. иштирокчиёни ин озмун маҳоратҳои гуногуни худро ба намоиш гузошта, ҳамзамон фарҳанги миллии худро низ муаррифӣ намуданд. воқеан Наврӯз иди хеле қадимаи тоҷикон буда, таърихи он ба беш аз 6000 сол мерасад. таи чанд соли охир Наврӯзи ниёгон ба шарофати сиёсати хиратмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақому мартабаи баланд пайдо намуд ки он воқеан барои мо тоҷикон мояи ифтихор ва сарфарозист. 19 феврали соли 2010 бо ташаббуси Тоҷикистон ва як қатор кишварҳои дӯст дар 64-умин иҷлосияи Ассамблеяи генералии Созмони Милали Муттаҳид оид ба рӯзи байналмилалии Наврӯз қатномаи ин созмони бонуфуз бо аксарияти овозҳо қабул гардида Наврӯз ба феҳристи ёдгории фарҳанги ҷаҳонӣ дохил шуд. ҳамин аст ки ҳамасола Наврӯзи ниёгон дар Тоҷикистон ва саросари ҷаҳон бо шукӯҳу шаҳомат ҷашн гирифта мешавад. Саидраҳмон Ҳабибов, Аҳмадҷон Оев аз шаҳри Қазони Федератсияи Россия барои барномаи иттилоотии Навид. наврӯз дар тӯли таърих ҳамчун рамзи ваҳдати миллатҳо, ҳамбастагии иҷтимоӣ ва муқовимат ба мушкилоту фарҳангии иҷтимоӣ хидмат кардааст. дар Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон Наврӯзи хуҷастапай бо риояи суннатҳои волои идонааш таҷлил карда шуд. дар Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ дар якҷоягӣ бо зерсохторҳои кумита чорабинии фарҳангӣ бо таҷлили Наврӯзи хуҷастапай баргузор шуд. бо таманниёти осмони софу беғубори ватан ва амну суботи кишвар бо дастовизи муаттар аз хелвори пурғановати ҳунару суннатҳои гузаштагон ва бо гӯштдодани хони пурнеъмат ва пухтупазӣ таомҳои хоси наврӯзӣ ин оини муқаддаси аҷдодиро гиромӣ доштанд. ҳайати меҳмонон ва роҳбарият бо фарҳанги дастархондории тоҷикона дар намоишгоҳи ҳунару анъанаҳои халқӣ ошно гардида хушае аз хелвори бузурги суннату фарҳанги мардумиро тамошо намуданд. Наврӯз бо ҳама ҳусни табииву заминиаш намунаи як фарҳангу тамаддуни олӣ ба ҳисоб рафта, аз давраҳои дерин барои муҳаббату самимият ва ҳамдигарфаҳмиву ваҳдати байни инсонҳо заминаи беҳтарини маънавӣ фароҳам овардааст. оинҳои Наврӯз таҷассумгари ормонҳои башариятанд ва дар ин росто он аз сӯи ҷомеаи байналмилалӣ ҳамчун ҷашни ҷаҳонӣ эътироф шуд. дар маҷмӯъ Наврӯзи ҷаҳонӣ тараннумгари саодати инсонҳост. дар қисмати фарҳангии чорабинии роҳбарияти Кумита
ҳозиринро бо наврӯзи хуҷастапай шодбош гуфта зикр намуд ки бо кӯшишу талошҳо ва заҳматҳои пайвастаи пешвои миллат мо тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун миллати кӯҳанбунёду тамаддунофар халқи сулҳдӯсту ваҳдатофар ва кишвари ташаббускору бунёдкор муаррифӣ шудем. Дар ҳамин рӯз аз ҷониби роҳбарият ғолибон ва иштирокчиёни озмуну сабқатҳои наврӯзӣ бо сипоснома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд. ин анъана яке аз суннатҳои неки наврӯзист ки ба хотири болидагии инсон гиромидошти заҳматҳои он роиҷ гардидааст. базми наврӯзии кормандони кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатиро ҳунарнамоии ҳунармандони варзидаи кишвар шукӯҳу шаҳомати хоси идона замм намуд. ҷашни наврӯз рамзи таҷдиди зиндагӣ, ҳамбастагии иҷтимоӣ ва садоқат ба табиат буда, ба ин далел то имрӯз дар қалби мо тоҷикони ҷаҳон ҷойгоҳи хоса дорад. иди ҷаҳонии наврӯзи оламафрӯз дар маҳаллаи носири хусрави ҷамоати шаҳраки Сомоншаҳри шаҳри Хоруғ вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ бо ҳузури меҳмонон ва сокинони маркази вилоят таҷлил гардид. чорабинии идонаи ҷамоати шаҳраки Сомоншаҳри маркази вилоят таҳти унвони Тоҷикистон ватани Наврӯз аст доир гардид. дар ин ҷо дар гӯшаи намоишгоҳи наврӯзӣ аз ҳонарҳои таомҳои миллӣ сар карда то рақсу суруд, гӯшаи муаррифии мавқеи обу хок ва оини покизагӣ дар Наврӯз, тавҳамии Наврӯз бо унсурҳои табиӣ пешкаши ҷамъомадагон ва меҳмонон гардонида шуд. оғӯши фор аз ёсоманд хуш омадӣ Наврӯзи ман, ороста аз боғу чаман хуш омадӣ Наврӯзи ман. меҳмонон аз гӯшаи пурғановати наврӯзӣ дидан намуданд ва дар суҳбат бо сокинон гуфта шуд ки ҷаҳонишавии Наврӯз дар марҳилаи нави таърихи давлатдории мо имкон фароҳам овард то мардуми олам бо такя ба фитрату сиришти ин ҷашни қадима аз ҳар ҷиҳат ба он бештар таваҷҷӯҳ зоҳир намоянд, зеро муҳтавои Наврӯз танҳо марбут ба қаламрави зуҳури он набуда, балки анъанаҳои неки созандаи он метавонанд ҳамчун омили муҳими ҳамзистии осоиштаи тамоми инсоният хизмат намоянд. машҳур бишуд тоҷик аз бахти баланди хеш, дунё бишуд ҳайрон, Наврӯз муборак бод. дар кӯи вафодори ман ворис сомонам, бо аҳмаду бо паймон Наврӯз муборак бод. дар васфи шумо хонам шеъру ғазали худро, бо ҳар сухан аз ҷон Наврӯз муборак бод. роҳбарияти шаҳр ва меҳмонон бо суханони табрикотии мардумро таҳният гуфта, ҷашни Наврӯзи Хуҷистапайро ҷашни саршор аз фазилатҳои неки инсонӣ ба монанди некиву накӯкорӣ, ободиву созандагӣ маъни дод намуданд. барномаи фарҳангӣ ва рақсу сурудхонӣ ки ҳамқадами ҳамешагии Наврӯз аст, то шомгоҳон дар идгоҳ давом дошт. наврӯз бо омадани худ нахуст аз баробаргаштани шабу рӯз, фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ, бедор шудани табиат аз хоби ноз, пуркору бандикори саҳро шудани марди барзгар ва офтобӣ гаштани боду ҳавои диёри нозанинамон Тоҷикистон ҳушдор медиҳад. гузориши ҳамкорони мо аз рафти баргузории чорабинии идона дар раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Хатлон омода шудааст. баҳри истиқбол аз ҷашни фархондаи Наврӯз, кормандони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Хатлон хони идона ороста анвои гуногуни таомҳои миллиро пешниҳоду дастархони худро бо ширинию пухтупазиҳои гуногун зеб доданд. дар ин рӯз сардори раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Хатлон кормандони раёсатро ҳамроҳӣ карда аз намоиши имрӯза ки дар доираи ҳафсину ҳафшин ороста шудаю дар он таомҳои гуногуни миллӣ кулчаю сумалак, таҳмолу самбуса гузошта шуда буд дидан намуданд. бояд гуфт ки оростани дастурхони идона ва пешниҳоди хӯрокҳои миллӣ рамзи асосии ин ҷашни кӯҳанбунёд буда эҳёгари урфу одатҳои мардуми тоҷик дониста мешавад. пас аз тамошои хони ороста шудаи Наврӯзӣ, сардори раёсат ва дигар ҳайати меҳмонон ба сухан баромада иштирокчиёни чорабинии идонаи имрӯзаро ба фаро расидани ин фасли зебо ва ҷашни фархондаи Наврӯз шодбош намуданд. гуфта шуд ки Наврӯз ҷашни қадимаи мардуми орёи
ҳидоятабор буда бо пешниҳод ва талошҳои сарвари давлат мақоми байналмилалиро касб кард. ҳамин аст ки мардуми тоҷик таи солҳои охир бо риоя аз урфу одатҳои ин ҷашни миллӣ Наврӯзро истиқбол мегиранд. дар ин рӯз ҳамчунин як қатор кормандони раёсат барои фаъолияти хубу назарраси худ ба тӯҳфаҳои идонаю сипоснома қадрдонӣ гаштанд. дар ҷанбаст барномаи фарҳангӣ иборат аз шеъру таронаҳои дилнишин манзури ҳамагон гардонида шуд. кормандони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Хатлон дар фазои тинҷу ором Наврӯзи Оламафрӯзро таҷлил намудаю то дер рақсиданду хурсандӣ карданд. дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ бахшида ба соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ҳамоиши байналмилалӣ доир гардид. чорабинӣ таҳти унвони тағйирёбии глобалии иқлим ва таъсири он ба ҳолати кунунии пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараён гирифта, дар он коршиносон масъалаҳои муҳими соҳаро мавриди омӯзиш қарор доданд. муҳимтарин масъалаҳои ҷаҳонӣ вобаста ба экосистемаи табиат ин масъалаи об ва ҳифзи пиряхҳо мебошад. пиряхҳо неъмати бебаҳо ва яке аз манбаъҳои асосии захираҳои об ба ҳисоб рафта, нақши онҳо дар таъмини кишварҳои дунё бо об ва сероб гардидани дарёҳо муҳим аст. бо зикри ин нукта роҳбарияти донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ҳамоиши байналмилалии илми назариявиро дар мавзӯи тағйирёбии глобалии иқлим ва таъсири он ба ҳолати кунунии пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз бахшиданд. дар ҳамоиш олимону муҳаққиқон аз донишгоҳи Мичигани Шарқии Амрико, Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон ва омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳ иштирок намуданд. зикр шуд ки пиряхҳои кишвар на фақат сарчашмаи саршори об, балки манбаи ҷалби сайёҳон ҳастанд. ҳамоиш дар донишгоҳи омӯзгорӣ фарогири мавзӯъҳои гуногун буда, аҳамияти ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар мавриди эълони соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва бунёди байналмилалии ҳифзи пиряхҳоро бозгӯӣ мекард. пиряхҳои набзони Тоҷикистон ва роҳҳои пешгирии хатари онҳо, ҳалли масоили глобалии об, ҳифзи пиряхҳо дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ва нақши пешвои миллат. ҳолати ҳозираи пиряхҳои кӯҳи Дукдон, қисми шимолии қаторкӯҳи Ҳисор аз мавзӯъҳои асосии ин ҳамоиш буданд. гуфта шуд ки ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мавриди эълони соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва бунёди байналмилалии ҳифзи пиряхҳо таваҷҷӯҳро ба ҳифзу омӯзиши пиряхҳо ки ҷузъе аз сарвати бебаҳои миллӣ ҳастанд, дар кишвар ва минтақа афзоиш хоҳад дод. зеро аз ҳолати пиряхҳои Тоҷикистон вазъи таъминот бо об дар кишварҳои Осиёи марказӣ вобастагӣ доранд. бояд гуфт ки пиряхҳо сарвати гаронбаҳои манбаи асосии оби тозаи ошомиданӣ на танҳо барои мамлакатҳои Осиёи марказӣ, балки барои аҳолии тамоми сайёра ба ҳисоб мераванд. дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба ҳифзи муҳити зист ва муҳофизати пиряхҳо таваҷҷӯҳи бештар равона гардид. ташаббусҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт бо пешниҳоди президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби созмонҳои байналмилалӣ бо ҷонибдории зиёд қабул ва мавриди амал қарор дода мешаванд. бинандагони азиз, ҳамин гуна буданд хабарҳои нашри ҷанбастии барномаи мо. барномаҳои дигари телевизиони Сафина идома дорад. дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр.